салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як хело механдем ку ҳамин видеоат маъне надора. Наки ҳамин видеора ина бародар, як бародар шакоф байни 1 соат да ёфтанша, 1 соат. Фаҳмидед? Чӣ хеле фоида дар ҷомеа, дар мардум. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон шавад. Обод ва сарбаланд бошед. Ҳама вақт дар хизмат шумо. Мегӯям ку агар апо дар ягон ҷо кор кардем сӯҳтон наметиҳанд ку фақат алло алай чандин апора бе видео ягонтатон дар ютуб намебурен, лекин ҳамон ҷое ки кор мекунен ҳамон ҷояра пешай кора сар кардан оҳистаак сиёмка мекунен, баъди кора тамом кардан сиёмка мекунен тамом. Лоя надод, лоя мегирем метем. Обод ва сарбаланд бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як хело механдем ку ҳамин видеоат маъне надора. Наки ҳамин видеора ина бародар, як бародар шакоф байни 1 соат да ёфтанша, 1 соат. Фаҳмидед? Чӣ хеле фоида дар ҷомеа, дар мардум. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон шавад. Обод ва сарбаланд бошед. Ҳама вақт дар хизмат шумо. Мегӯям ку агар апо дар ягон ҷо кор кардем сӯҳтон наметиҳанд ку фақат алло алай чандин апора бе видео ягонтатон дар ютуб намебурен, лекин ҳамон ҷое ки кор мекунен ҳамон ҷояра пешай кора сар кардан оҳистаак сиёмка мекунен, баъди кора тамом кардан сиёмка мекунен тамом. Лоя надод, лоя мегирем метем. Обод ва сарбаланд бошед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Як хело механдем ку ҳамин видеоат маъне надора. Наки ҳамин видеора ина бародар, як бародар шакоф байни 1 соат да ёфтанша, 1 соат. Фаҳмидед? Чӣ хеле фоида дар ҷомеа, дар мардум. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон шавад. Обод ва сарбаланд бошед. Ҳама вақт дар хизмат шумо. Мегӯям ку агар апо дар ягон ҷо кор кардем сӯҳтон наметиҳанд ку фақат алло алай чандин апора бе видео ягонтатон дар ютуб намебурен, лекин ҳамон ҷое ки кор мекунен ҳамон ҷояра пешай кора сар кардан оҳистаак сиёмка мекунен, баъди кора тамом кардан сиёмка мекунен тамом. Лоя надод, лоя мегирем метем. Обод ва сарбаланд бошед. Лайка чиқирта ҷиқиян наркон. Лайка чиқирта ҷиқиян наркон. Ассалому алайкум ака додар апа хоҳаро ҳамватано муъмину мусулмонони ҷаҳон ғарибачо очаҷоно аз шумо як хоҳиша илтимос ами акаҷони мо одинави суҳроб акрамович 20 август 1963 соли таваллудаш акамо дар райони Королева дар шаҳри Москва охранник кор мекарда ястиянка увол лечид 15 ами моҳи май айми ҷои корш баромада даракш нест очаш апай қаламби кампири 80 сола зиёда шаб рӯз мегирия акай суроб агар як шумо мара тамошо кардаиста бошен илтимос ё номерои мада занг биза ё хона занг биза илтимос акай суроб дилат ба ҳеҷ кана сӯза ба кампири очат бисӯза аиси ҷоми додарат зиқай бечора овои дидошон дар пеши баршон акай суроб номерои телефони ман 826 144 60 60 865 138 0756 акай суроб илтимос агар як шумо мара тамошо кардаиста бошен алоқада биро акай суроб модар ғаниматай акай суроб илтимос агар кадом бародаре ки ҳами акай моро медонад аз барои худо аз барои савоб илтимос дар алоқа бошем. Мо ба ҳами акай фахрдин муроҷиат кардем. Акай фахрдин илтимос бародар ҳамиро дар сайтмон я ёрдам аз барои аллоҳ худо шуморо баракат шабата ҳами акай моро биёвен илтимос агар кадом бародаре ки ҳами тамошокиса боша илтимос бародарҷон ҳами ном сурати паспортша суратош ҳамаша мемонем илтимос ҳами акаҷона биёвен ҳазор омад ба диққататон ягом
камбудияи мо боша бахшиш зинда бошин тоҷико. Ман медонам ки тоҷикои мо ко халқи раҳмдили дилсӯз меҳрубонай. ами акаҷони моро меёванд. илтимос зинда бошин. ҳазор раҳмат ба диққататон. баъд як бор ака фахрниш ба шумом ҳазор раҳмат ба хизмататон. зинда бошин. ҳазор раҳмат. Lajka çıkırta çıkayanlar kor. Lajka çıkırta çıkayanlar kor. чо кардӣ? ози ҳамину бел ҳамину ози алё акай суроб салом алейкум. маим ҷамшед акай суроб гӯш ка ака матраку айрӯзи чордаҳам кофтесам илтимос слушай ты без хуя давай акай суроб ё сворша суми таксира метам ба хонаи мара биё матра ай чордаҳама кофтесам илтимос акай суроб мара як бор нигоҳ ки илтимос ака нахо ма амқа қадри надошта бошам ки матра ай чордаҳама кофтесем қатима гап назани та чӣ гап шида биё ҳаллиш мекунем акай суроб акай суроб матра аэропорт не ба хонара мебарамад либосотам мехарам илтимос мара нигоҳ ка ами аю калазардо токш нест ака ман бовар мек ай рӯзи чордаҳам амрӯзи гум шида ман хов надорам ина икром бига дурӯғ мегӯй ҳай биё ҳал семени химона разбират мекунем ака пеши калазардода нагӯ семени химона илтимос биё алё акай суроб аққорана камера да нигоҳ ки ман хитая бубинам созӣ ягон кастра ягон назада ягон соз ёқи саломати созай илтимос своша қатиш ба хона шабра мауз миём ба муҷара илтимос акай суроб икром ба ҷо табарш меса положение тапарто ба пешта миём не ма қати шумо икром қати шумо майли гам